сайфиддин қутбиддинов сокини 85 солаи деҳаи чашмаи саидони ноҳияи ҳисор 15 соли ахир аст ки гӯшаи канор аз ҷамъият дар кӯҳистонро ихтиёр карда ба танҳоӣ кору зиндагӣ мекунад. ӯ дар ин мавзеъ бо номи қули обӣ кулбае дорад ва боғи гелос бунёд кардаву зиндагиву шуғлаш ҳамин аст. تو وقت همجا زندگی میکنیم یگان کس نیستن آدم ها در دورهای پیش بعد از نماز دیگر به این راه نمیگذاشتن این در جاندار داره گفته بالا داره گفته از نماز دیگر یگان تاش نمیگذاشت من حاضر همیشه من 15 سال شد خدا به شکر یگان جهتی یگان حیوان ندیدیم من همیشه 3-4 سگ دارم میکنیم سگان ختمه бобои сайфиддин аммо сабаби ба якборагӣ канораҷӯии худро аз издиҳоми мардум зиёд шарҳ намедиҳад, вале мегӯяд ин шеваи зиндагӣ хушаш меояд, зеро ба ӯ на касе кордор аст ва ӯ низ ба касе кор надорад. بعد من هم بعد سالگی همه غیبت مردم بسیار شد بعد خدا دگوشم نپورید بعد آمدم کارم آمدم من همه زمین گرفتم همیشه با گویا که با زندگی با سر برسن. нахустин издивоҷи сайфиддин қутбиддинов номуваффақ буд. 14 сол бо ҳамсари аввалаш зист, аммо фарзанддор нашуд. ба дунбол ҳамсараш ӯро тарк гуфта рафт. ба дунболи ин ӯро дар ҳамдастӣ бо афёнфурӯшон муттаҳам карда 4 сол ба кунҷи зиндон партофтанд. вақте ки аз зиндон озод шуд 45 сола буд, аммо на зан дошт ва на фарзанд. ва 45 солагӣ замоне шуд ки сайфиддин дубора издивоҷ кард. ҳамсараш аз ӯ 30 сол хурд буд. این مردک سندی سالشم رفتگی بود خیستم به فرزند گفت اوچم داد من مادری 10 فرزند شدم از 10 فرزند خطش نابود شد خیلی 7 خانه دار کردم خیلی شکری خدا 10-15 نمیره. фарзанди даҳуми бобои сайфиддин 12 сола аст ва дар 73 солагии ӯ ба дунё омадааст ва маҳз ҳамин фарзандон аст ки робитаи ӯро бо ҷомеа мепайванданд, бо ғизо таъминаш мекунанд, ҳосили дастранҷашро ба бозор мебаранд ва зиндагиро сомон мекунанд. асоси таъмини зиндагии хонаводаи бузургаш ҳосили ҳамин гӯшанишинӣ аст. ҳар рӯз ҳамин як бурай қишлоқ омада падар ма хабар гирифта ба ҳамин хар бо мегарда мерум ав худ ном проншона меёрем ҳаминҷа дара. то соли 2018 бояд тамоми муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонӣ бо мутахассисони ҷавон. ягона ҳамдами бобои сайфиддин дар ин танҳоӣ радио аст ки аз он ахбори тоҷикистону ҷаҳонро мешунавад. ӯ аз ҳаводисе ки дар атрофу дар ҷаҳон мегузарад аз тариқи радио хабар меёбад, вале мегӯяд ба ин ҳодисаҳо зиёд аҳамият намедиҳад, зеро маҳз ба хотири дурӣ аз ҳаводиси атроф ба дараи канор рафтааст.